Мо сокинои мисол ҳамиҷа маҳалла вақте ки омадем, дидем ин ҳолат, мо ҳаққат ки ҳар рӯз 5 нафар, 10 нафар омада ёрдам кунанд. Барои ки сарзамини мо, моли мо. Числа баромадаги ака. Мо ҳоли ҳаме бояд мегуфтем ҳами гапа. Ай чоруми числа гирд ки мо айдаҳум сар кардем кора. Дер сар кардем ин сол. О, дер хай маблағгузорӣ набоша, ягон чи набоша. Мана даргузорӣ намешудааст ки ин охи ҳеҷ мумкин нест кор. Пагар фароиди ки ҷавобшо метиҳад? Касе наида бовар намекунад ка. Санг хӯрда рафта. Ин бало ҳама чиза мехӯрад. Хеле ака. Ҳатман дар корай. Охи я инҷоҳо не, тамоми ҷода ҳаст. Алаф нест, ин алафа бини, алаф нест. Қишлоқҳоро ям маслиҳат мекунем. Ҳамин раисои маҳаллаву дар линиҳошон буданд. Гӯш кун, хоб, ин техникаҳомон. Ма сета вобаста, сета тракторай. Дагар ин ҳамин чи аппаратҳо ҳаста, ин як 15та аппарат дошта, ин нест вай. Ҳамин талабанд. Зар аз захираҳои пештара мондагӣ. Манам болои санг бирова. Санг хӯрда рафта.